3300 кард бузург. Барачак шура. Чорнима қишқори хушрӯ думба. Бони хурдага бони. О, думбаш зур, думбаш хушрӯ. Бара баракат ба дили кушод ба ханда. Ина. Ана. Ҳамин ҳайзар камал. Оноишам хушрӯ чанд қашир дорад? 10 литр бародаро мепурсе ки гови гусаладор шири хуб чӣ ки ина. Ассалому алайкум ва кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунед. Ҳоли мардум мегӯянд ки чӯ бозор холӣ аст. Саҳар мо абдем бародаром гов вардем. Аз ҷо дига съёмка карда нашид. Съёмка кардагим тамошо мекунем мепартем. 19 январ бародаро ина барф зад, сафед кард. Ранги ҳар вақте тамошо кунед. Каме ҳам боша атрофа бо раҳмат мегӯем. Боқӣ сарбаланди хонаобод бошед бародар. 2000 ҳам барвора харида ҳамаша. Барвои фарби хушрӯ. Барвои соз. Тиш? О, ака. Ина солуғи хушрӯ, солуғи беҳтарин. Дисоқ боша ё дуюм бараш боша? Бозор чанд ка? 28 аст кадаиш. Сирка ая? Ина сирка фарби. 3000. Бозор чанд ка? Ҳа? 26? 2600 кадай бозор. 650 ина такача, модача ҳамаш ҳаст. Манголи ҳам буда, панголиш ҳам буда ина бародаро. Ҳамаш ҳаст. Барако чӣ? Ай Монголия пакет. Бозор чанди кардисан майдакуро? Ҳарчи? Соза. Хини хурдиам просто агани хушрӯ ана. Я бу туруншун? Шор будиан, зур будиан. О, барфа. Зинда буд. Солух чанд сумай қай бараш? 7.5. Ина бозор чанд ка? Бозор. Ҳа? 3300 кард бозор. Барачак шура. Қишқор чанд аст қишқор? 6006. 4.5 ака. 4.5 қишқори хушрӯ думба. Бони хурдага бони. О, думбаш зур, думбаш хушрӯ. Бозор чанд ка иста? 41.50. Чанд? 42 хабар. 45 килен дорам кило баркаш озин. 45 килен дошта. 4.50. Ина 7.5 ҳазори сирка. Сиркои киҷа? Фарқ мардуми фарқ ина диде ҳой-ҳой мекунӣ. Тамошо кунӣ. Сиркои зур. Ина бародарои фарқ тамошо кунӣ. Сиркачои фасон бази. Бозор чанди ка иста? Ҳар сеша 8000 кадия нада. Хай барф заиста хинак хуб задиям. Сиркачаи фасон. Сиркача не хай сирка. 4200 мега. Хамир некин фарқ бигишт. Номро там мемни? Номро та 2 та 7 3 та 4 04 70 диги солға ки бош. Сиркаи хушрӯ. Ина бузои беҳтарин, бузои зур бародаро. Ака бузо чандия? Ака бузо чандия? Ҳа? Эй бача. 2000. Ба талоқ гирифта. 2000 мега ина бо савдо мешава. Ҳамин деҳаи Заркамар. Шавай рӯзай чиғоте бие ҳастай бародаро ина инҷа дар корушид. Кал нздав темака. Я бор пеш биё аввал бибиниш, я бор буро. Не, и калаш. Ҳо. И калаш. Зой хушрӯ. Ҳамун кали, ҳамун хуби. Саломатӣ. Ин ҳамира съёмка кунам охи ҳар томуш яке ягон бузхарда дар корушам я мегирам инҷа. Намекованди ай Заркамар ира мегирам эра. Чорта солуқи элита элита, ду сафед, дута сиёҳ. Ина кай Раҷавай дашти марзу бародаро номерошо мебинам занг бизане ки дар кора ина булои хушрӯ мега ина. Бғизи сари сина, ҳа? Ҳо, ина чорта. Молои фасоне моло. Номро чанда? 909 909 94 94 81 81 71 71. Молои фасон. Чанд сумишон гуфтӣ? Ина бо муомила дора, занг бизане. Фарбиян бедарак фарбиян зурон. 14,000 шега боса. Бғизая? Якум шикамша? Якум чи зотаи? Чорни пиёз буда, не? Бозор чанд кай сева? Бозор 11.5 кай бардора. Дора чанд кай? Акай эмун съёмка кайса тамошо. Э биё воима кади. Э бара баракат. Акай эмун савдо дора ина баро. Ҳа. 11 сурати маро набин. Э одама намегирем. Сурати ҳамира бигӣ. Ина о. 9800 сум бара баракат бадили кушод ба ханда. 10 да наметим. Ана. Ҳамира намети охиё? Не 10 боло як. Не ҳамира намети. Ҳамира наметим да. Ғиз боша акай эмун. Буғизи ҳаят мо боло. Ку гусалай нарай мода. Узиш бин. Нарм модагиш дарасид. Диюм шикам буда ина. Чил шанқа дора. Намедонем кори худо, шири шахидо намедонем. Акай эмун серши. Серши, серши ка шир меда, рус капи акарам рус. 18,000. 8 гусалаш нарай мода. Гусалаш нар буда ина. Чанд қа шир дора? 5-6 5-6 литр шир дошта ина. Гови ҷушоин бозор гови дусаладор бисёр бад. Гови бисёр. Ҳа? 22,000 гусалаш мода? Нар, нар? Нарак буда гусалаш. Чандум гусалаша? Диюм пистонош хушрӯ ина. Чанд қа шир дора? 10 литр. Иш чанд суман? Ина 28,000 гови хушрӯ, гови беҳтарин. Сағири шаби гузбала. Гусалаш нарай мода? Не куркаш пушунда ки хинак нахрамалес. Гусалаш. Пистоноишам хушрӯ. Чанд қа шир дорай? 10 литр. Бародаро мепурсе ки гови гусаладор шири хуб чӣ ки ина? Ака гови қашқара ина. Ба пулша биёра. Та номеро та мебинӣ? Номеро та бигӯ. 987 62 65 63 63 на бародаро занг бизан чӣ занг бизане ина акаран номерошна ина гови хушрӯ гови таъдун айда қафошам ина ҳамошо кне гови хушрӯ. 18,000 21 чандум гусалаша? Сеюм гусала. Шир чанд қа дора? Я вақт чӣ? Гови хушрӯ ина. Пистоношам. Гови киҷоа? Қалъаи нав бародаро ина. Гови беҳтарин гови. 17,000 мега. Бу савдо мешавад. Анаиша 23,000. Деҳаи Заркамал. Ака 17,000 мега. Таш фарбия. Бозор чӣ кард бозор? Бозор намедонам, ҳам бача. Хай шурӯ. 11,000 ина бихоҳи Заркамара ира. Қачай хушрӯ ина. Наиш. Бозор чӣ кард шум? Бозор 10.5 таи. 10.5 кардиям шум. Ина та дта бихай, хоҳи хушрӯ. Нархошун чандия? 14 мегем бу савдо. 14,000 мега бу савдо меша. Ёшан Заркамара номрои акара мебинем яки ягон касда маххул мешавад, занг бизани, доставкашам аст. Ба дари хонара мебаранд ҳамин Файзободан любой ҷош. Чанд номро чанда? 985 985 31 31 92 49 92 49 бародаро занг бизанед бо муомила дорад. Хои хушрӯ. 1.5 сола буда солошон. Аспи фасон, аспи хушрӯ. Чанд сола? Боҳор 14 қадам ино бародаро. Аспи қалъаи нав аз зоти галай боби дӯст. Нархи чанд сма? 25 таш мега. Бозор чӣ кеста? Исбарш? 18 ҳазор бозор каестаиш. Номеро чанда? 933 39 қафна 01 12 бародаро занг бизанед. WhatsApp дорам. Хай номери дастӣ бидай бародаро занг бизанед. Хати яка маслиҳат кунӣ. Ёшай. Мебарӣ? Нигаҳ бин мекунӣ мешава иншоалло. Чанд смай ҳазрат? 20 ҳазор шая. Чанд сола? 4 сол буда ина. Ҳамин сол баҳор 4 мешавам? 5 мешидай баҳор. Аспи куҷо? Аспи деҳаи Бунгакюнай бародаро. Деҳаи Драхшон номи навиштага, халиштага. Аспак соз хушрӯ. Зот чӣ зот боша? Алимардонов будай зоташ. Қафошам тамошо кунед, алаак будай бо ина. Чанд сум гуфтӣ нақша? Ҳа? 20 ҳазорум. Номрош чанда? Номрота мебинӣ? Номрота мебинӣ? Занг. Хай, ҳами деҳаи ки буда кадми маххур шид, адресават кунем ёвиш.